ассалому алайкум бародарони аҳли ислом, бародарони гироми қадр. имрӯзҳо хеле касалиҳо зиёд шуда истоданд. як апа аз мо хоҳиш кард ки ӯро операсия кардан дар беморхона хоб аст. хоҳиш кард ки аз бародарони худ хоҳиш кун каме ҳам боша ба мо кӯмак кунад. ва шумо чӣ қадаре ки аз дастон меояд, 1 рубл аст, 10 рубл аст, 100 рубл аст, хоҳиш мекунед ба ин апа хайр бикунед ва фикр накунед иншааллоҳ ки усуми шумо баръакс ки зиёд мешавад, ҳаргизу кам намешавад. бикун хайре ки дар гармои маҳшар соябон гардад. мега хайр ки рӯзи маҳшар чунон гарме ҳаст ки мега инсон аз оби бадани худ, аз арақи танаи худ таги об мешавад. ин хайри мо дар рӯзи маҳшар соябони мо мегардад. ҳар қадаре ки метавонед, хоҳ 1 рубл хайр мекунед, хоҳ 10 рубл, чӣ қадаре ки зӯратон мерасад. карташ ва номерҳош, ному фамилияш ҳамаш дар рӯи видеотон ҳаста. метавонед бо худаш суҳбат кунед. иншааллоҳ ки ин подоши хеле бузурге дорад. ӯ 50 сум 100 сум қати мо бой намешем, не ки ӯ 50 сум 100 суме ки мо хайр мекунем аллоҳ 10 маротиба ӯро зиёд карда ба мо медиҳад. ҳаргиз ай хайр кардан нагурезед. ҳар қадаре ки зӯратон мерасад ва кадоме ки зӯрш намерасад дуо бикунад ки ин беморони моро як шифои комили оҷил худованд насиб гардонад. имрӯзҳо беморҳо хеле зиёд шуда истоданд. вақте ки беморхона медуроӣ мегӯӣ ки ҳамаи мардум дар ҳамин ҷост. фақат дуо бикунед ки худованди меҳрабон ҳамаи беморомонро як шифои комили оҷил насибу рӯзӣ гардонад. вақте ки танмон саҳат аст, парвои бемор надорем. вақте ки ишкамон сер аст, парвои гушта надорем. вақте ки дар озодием, парвои зиндонӣ надорем. вақте ки пул дорем, парвои камбағал надорем. биёем бародарони азиз, танҳо аз барои аллоҳ чӣ қадаре ки зӯратон мерасад ба ин апа хайр бикунед ва иншааллоҳ ки подоши ӯро интизор бошед. чуноне ки гуфтем, картааш дар рӯи видеотон, номерҳошон ва ному фамилияш ҳамаш дар ҳамон ҷо аст. боз метавонед бо худаш суҳбат кунед. дар охир гуфтанӣ ҳастум бародарони азиз, як канали ҳастае бо номи Чароғи ҳидоят. силка дар описания видео мешавад ва дар ютуб ҳам Чароғи ҳидоят бинависед, иншааллоҳ ки мебарояд. дар он канал бениҳоят чизҳое ба шумо пешкаш мекунем ки ба ҳамаи шумо зарурӣ астае. ҳатман даромада обуна шавед ва интизори беҳтарин видео бошед. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таоло ва баракатуҳ.